хайрат бурди Барселона не хайрате ки голҳои фатеҳ. Рӯз ба хайр мухлисони Барселона, шуморо дар канали Барса ТЖ хайрамақдам мегӯем. боварӣ дорем ки дишаб бозиро тамошо кардед ва таъбатон ахиран болидааст. шояд баъзеҳо фикр карданд ки дигар Барселона имсол баъди чемпионӣ фақат гол сар медиҳаду бой медиҳад. ана мешудааст ко гуфтиҳу гапҳо намурдему дубли фатиро ҳам дидем, ҳарчанд ки ин бурди ин дубл ягон чизро ғайр аз омори дастаи ва албатта худи Фатиҳ ҳал намекунад, аммо ба ҳар сурат ӯро бо ин табрик кард. акнун биёед ба тадриҷ дар ин бора қисса кунем. дишаб вақте ки дар Тоҷикистон аллакай Равшан Истиқлолро дар пойтахт бо ҳисоби 1-2 мағлуб кард, дар Камп Nou бозии миёни дастаи Барселона ва Малёрка оғоз шуд. чунончи аллакай чанд бор гуфтем бозии ду даври пеш ва ин давру боз як даври дигар танҳо ва танҳо барои омор ба Барселона лозим мешаванд, аммо чунончи дар нашри пешин гуфтем тақвимро бояд мурда бозӣ кард. ду бозии пешинро Барселона бохт ва андаке таби мухлисонро хира кард. хави албатта ин ҳамаро хуб мефаҳмид ва ин маротиб ба асаби мухлисон бозӣ кардан агар бо оташ бозӣ карданро ҳам наемон, аммо бо хокистар бозӣ кардан аниқ буд. барои ҳамин хави Барсаро муқобили Малёркаи барояш ин мавсим дигар ягон чиз нолозим дуруст омода карда ҳайати гуфтиҳу гапҳо байвойро бар майдон овард. дӯстон, сарпарасти Барселона ва ҳамчунин сарпарасти видеои мо ширкати 1x мебошад. дар он ҷо ҳам вақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накарданд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barsa соҳиби $100 бонус гарданд. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Марк-Андре Тер Штеген дар дарвоза, Алба, Кунде, Кристенсен ва Балде дар хатти муҳофизат, Де Йонг, Бускетс ва Гави сегонаи миёна ва Левандовски ин маротиб бо Усмон Дембеле ки баъди ҷароҳат гоҳ-гаҳ ба ҳайати аввалия роҳ меёфт, бо Фатиҳе ки бе ягон ҷароҳат дар курсии эҳтиётӣ менишаст, дар хатти ҳамла бозӣ кард. дар ин бозӣ Араухо, Педри ва Аларкони ҷавон Барсаро кӯмак карда наметавонистанд. дар қиёс ба талафоти каталониягиҳо талафоти Малёрка хеле бузург буд. ба якборагӣ Ли Кан Ин, Антонио Санчеза, Раило, Руис, Настасич, Августинсен ва Хаҷикадуниш бо иллати доштани корт ва беморӣ дар ин бозӣ иштирок надоштанд. аммо фикр намекунем ки иллати аслии бохти Малёрка маҳз ҳамин набудани бозингарон буд. бояд гуфт ки ин бозӣ барои ду ветерани Барселона Жорди Алба ва Серхио Бускетс охирин бозӣ дар Камп Nou буд. ростӣ ман бисёр мехостам ки ҳамин ду нафар дар ин бозӣ ширкат мекарданд, зеро ба хотири ҳама хизматҳои кардаашон бояд Камп Nou онҳоро истиқбол мегирифт ва албатта миннатдорӣ мекард ва чунин ҳам шуд. аммо имшаб бенефиси Ансу Фати буд. шояд барои онҳое ки ин тобистон мехоҳанд Фатиро бихаранд баҳонаи хубе пайдо шуд, ё шояд дар охири кор Фати ба рӯбарияти Барса гӯшаст кардани аст ки фурӯхтанаш кори боақлона нест. хулас ҳарчи ҳам буду набуд, аммо ӯ дар ин бозӣ дубл кард. дубли ӯ бошад аз он сар шуд ки ҳанӯз шораи бозӣ ҳайати Барсаро номбар накарда буд. ин гол дар дақиқаи аввали бозӣ рух дод ки дар ин комбинатсия Бускетс, Левандовски ва Гави низ ширкат карданд. Фати бошад баъди паси Гави гулларо ворди дарвозаи Грейв кард. бо гузашти 16 дақиқа дар як ҳолат Амад Балдеро аз пой зад ва Хорхе Васкас аз ҷайб корти зард кашид, аммо ин ҳолат аз чашми ВАР дур намуд ва доварони хонаи ВАР довари марказро назди монитор хонданд ва ӯ дарҳол қарори худро иваз карда пеши чашми бозингари Малёрка корти сурхро намоён кард. ин вақт бошад Балде ҳанӯзам дар замин хоб буд ва ахиран имкони хестан накард ва ахиран барои ӯро аз майдон баровардан мошин бароварданд. Серхио Роберто бошад ӯро иваз кард. акнун Барселонаи бартарӣ дар гол дошта дар шумора ҳам бартарӣ пайдо кард ва бо гузашти қариб 10 дақиқа Фати голи дуюми худро зад. дар зани ин гол ҳам Левандовски иштирок кард, аммо ин маротиб бо Де Йонг. то охири қисми якум бошад Барселона имкон дошт ҳисобро афзун кунад, аммо ҳамин ҳисоб то охир тағйир наёфт. дар қисми дуюм ҳам ранги бозӣ ягон хел тағйир наёфт. Барселона ҳуҷум мекарду Малёрка мегардонид. дигар шумораи зарбаҳои задаи Барсаро ба калкулятор ҳам ҳисоб кардан мушкил буд, аммо голи сеюм танҳо дар дақиқаи 70 рух дод. Гави аз паси Усман Дембеле голи сеюми Барсаро ворди дарвозаи Грейв кард. баъди ин гол гуфтан мумкин ки футбол дар Камп Nou тамом шуд, зеро дигар на Барселона ҳаваси голзанӣ дошту, на Малёрка то бо тавони нигаҳдошти ҳуҷуми Каталониё. хулас баъди ду бохти шармандавор Барселона нишон дод ки он ду бохти даврҳои пешин аз саҳалангорӣ буданд. беҳтарин бозингари бозӣ албатта Фати дониста шуд ва шояд бори охирин дар Камп Nou ӯ исбот кард ки ба футбол ки рақами 10 сазовор аст ва акнун омода аст ки тобистон онро ба соҳибаш диҳад, зеро бо эҳтимоли зиёд Фати ҳам бо 2
мусобиқадори Барселона ин тобистон клуби худро иваз мекунад, аммо агар иваз накунадам маҷбур аст ки рақами худро иваз кунад. фикр дорам шумо маро фаҳмидед. Барселона бозии охирини мавсими имсоларо дар сафар бо Селта 4 июн баргузор мекунад. барои имрӯз тамом. ғалаба аст, ҳар хеле ки ҳам набошад. барои ҳамин муборак бошад. То нашри навбати дӯстон.